табиата бин. мавсими табиатгардӣ ҳам сар шуд. ба ҷониби кӯли Тимурдара равона шуда будем, аммо дар роҳ дӯстон падвадид карданд. خیانتی بزرگ کردی. расидем ба боғи миллии Ширкен. Табиата бераҳм. аз назди мошин мо бояд 2 километр пиёда мерафтем. вақте як ҳадаф дур як чиз дидан мехоҳӣ, наскара боша ҳамҷа як кулай меган. як дафъам роҳ ҷониби Тимурдара гирифта будем, вале роҳгум